салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзони гурӯҳи ангур ва боғ. Имрӯз 10 апрели соли 2025 мебошад ва ман ҳозир дар бораи гузарондани якум хомток дар ангурро мегузаронам. ба шумо гуфта мегузарам. пеш аз он ки мо ба хомток шурӯъ кунем, мақсади хомток карданро ба шумо мегӯям. мақсади хомток кардан ин якум сарбориро дуруст кардан, яъне ки бисёри бадбаста бошад кам мекунем, чунки ангур қувваташ нарасад луқ мешавад, касал мешавад, барои соли оянда зарар мебинад ки соли оянда бад намебандад агар мо инро бисёри бад монем. яъне ки агар ҳамун ҳайвон ҳам агар дугоник таваллуд кардагӣ бошад, бинед ки модараш чӣ қадр хароб аст, то соли оянда чӣ қадр хароб меравад. инам ҳамин хел бояд кам монем, чени қувваташ монем. дуюм мақсади мо ки ҳамин тунук кунему касал нашавад. агар бисёр бошаду зич бошад, ин як манбаи касалхона мешавад ва пур аз касал мешавад. ин дуюм ҳолат. сеюм ҳолат хай тоқа кардан аст ки қувваро мо кам кунему ба ҳамон навдаи қувватием ки ангураш ба қувват аст. ва ҳамин тавр мо шурӯъ мекунем ба хомток кардан. ман ҳамин навдаро мебинем ки ангури ҳусайнӣ аст. ҳар як навдаи мондагӣ мо хушача дорад, бинед. ҳар як навдаи мо хушача. Я баъзеаш дутагӣ ҳам дорад, бинед. бисёраш дутагӣ дорад. мо инро бояд ба қувваташро монему, камқувваташро канда партоему, тунуктар кунем. ҷое ки ман барро гирифта ба шумо нишон диҳам. наздик биёр ки ана ҳамин буғум аз ҳамин чашмак дута биромадааст. мо ҳамин бояд якташро монем, якташро гирем. ва инчунин мана бинед, дута биромадагӣ, якташ майдаҳак. ин ҷоя дута биромадааст, ҳардуша майдаҳак. мо инро тоза мекунем. чӣ хел мекунем? ва боз самташро нигоҳ мекунем ки кадом самт бояд равад. мана мо ҳозир мебинем аз ҳамин дута ба қувват кадомаш. аз ҳамин дута ба қувват инаш аст. мо инашро мегирем. ин тарафам дута аст, якташро мегирем. мебинем ин тараф дута аст, якташро мегирем. ҳарчанд ки хуша дорад, мо диламон намесӯзад. мебинем ки ана инҷода бисёр аст, инам ҳамин тараф меравад, ина мегирем. ина дута мегирем, ин дута ҳам мегирем, якта мегирем, инам ҳамин тараф меравад, мегирем. ин тараф мебиёяд, мемонем. ин тарафда ҳаст. мана ина бинед чандта шуд. нимаша гирифта партофтем. ин тараф мегузарем. мебинем ки ҳаминҷо дута ҳаст. якта боло, якта поён. мана инашро мегирем. инаш бо хуша надорад. инашро ҳам мегирем. майдакас он қадар ангури нағзам наметиҳад. инҷа мебием. инҷа ба якта дута, якташро мегирем. мана хуша ҳам дошта бошад, мана гирифтем. мана як ду сета хушаро гирифтем. мо ҳатман гирифтан дар кор. инам мегирем. ҳамин таби дилатон қати шумо ҳаминро ҳар як 20 сантиметрда якта хуша мемонеду мондагиашро мегиред, чунки ин мана умуман надорад, лекин ман мемонам. барои чӣ? барое ки соли оянда инҷа мумкин мо ба навдаи нағз диҳад. инам фикр кардан дар кор ки барои соли оянда мо бояд навда монем. аз мобайни ин навдаи соли ояндаро аз айни ҳол ҳамин айни замон интихоб мекунем. ман ин майдаҳоро мегирем ки ин майдаҳо умуман ягон маъно надоранд ин майдачаҳо. дидед? ман ҳамдиёрони азиз, ана ин хомтоки якум аст. ҳозир бисёр одамо мегӯянд ки аз пеш ҷолаҳо аст. ман аз рӯи таҷриба мегӯям, ҷола занад, агар ҷолаи сахт биёяд, агар ҳамаша мезанад, дуташам нигоҳ намекунад, сеташам нигоҳ мекунад, ҳамаша зада меравад. барои ҳамин агар мо ҳозир инро тоқа кунем, аз ҳозир тоқа карда монем. якташро мондем. аз ҳозир тоқа карда монем. қуввае ки навдаҳое ки мегирифтану мо канда партидем, ба ана ин тоқа кардагиҳомо меравад ва ин тоқа кардагиҳои мо қувваи дучанду сечанд мегиранд. нугуфта намонад ки мо инро дирӯз дору задем, баъди вай бо борон зад, 3-4 соат гузашта буд, таъсирашро дору кард.
راسو ممکن یک هفته پس یا 3-4 روز پس من از بالای این باز فالیکور میزنم. فالیکور با علاوه نمودن یگان داروی ضد حشرات نور الده باشد میرماز پلان باشد و بعد پیش از گل وقتی که ها ان قطره کی شد باز یک مرتبه دیگه خامتو کده نودای از بخش تو خوشه از بخش برومدگی رو میگیریم و باز یک بار دیگر فالیکور میکنیم یا اینکه خومیتسین میکنیم خم میزنیم و بعد گل که کرد آروم میمونیم. بعد از گل باز من به شما نشون میدم که چی میزنیم. این حال فالیکور زنید. انگور رو فالیکور، انگور رو هم زنید، زردالو رو هم زنید، همه درختاتون رو فالیکور زنید و فایده میکند. بپروا این رو زنید میشد و روزه همین دوا در همش تاثیر میکند. فالیکور در زردالو زنید، وانیلیروز رو نصف میکند، دیگرش رو نصف میکند. هم دوران عزیز انا این بود نوار امروزه ما. در پناه خدا باشید.